бо ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз аз ҷониби роҳбарияти давлат ҳукумат баҳри баланд бардоштани савияи дониш ва малакаи касбии шаҳрвандон алалхусус ҷавонон аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. мутаассифона ба ҳама ин пешравию дастгириҳо нигоҳ накарда баъзе аз ҷавонону ноболиғон аз бемасъулиятиву беназоратӣ бархе аз волидайн истифода бурда даст ба ҳар гуна амалҳои зидди ҷамъиятиву ба ҷомеа хавфнок мезананд. дар ин замина кормандони милитсия фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ монда нафарони қонуншиканро дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд, вале ҳамоно содиршавии ҷиноятҳои авбошии гурӯҳӣ, дуздиву ғоратгарӣ аз ҷониби ҷавонону ноболиғон ташвишовар буда ислоҳи ҷиддиро дар ин самт талаб менамояд. тибқи таҳлилҳои тафтишотӣ масъалаи дигаре ки ба содиршавии авбошиҳои гурӯҳӣ оварда мерасонад ин беназоратии волидайн нисбати рафтору кирдори фарзандон ва хунукназарии онҳо ҷиҳати риояи ҳатмӣ ва бечунучарои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад. зеро дар ҳодисаи ҷиноятие ки тафсилот дода мешавад маҳз аз беназоратии волидайн ва дигар атрофиён сар задааст ки ҳатто дар байни иштирокчиёни он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишҷӯёни донишгоҳи олии ҳудуди шаҳри душанбе вуҷуд доранд. чунончи шоми 28 марти соли ҷорӣ тахминан соатҳои 19:40 байни ду гурӯҳ ҷавонони маҳаллаҳои гипразим ва ноҳияи рӯдакӣ бо истифода аз чӯбдаст олодҳои оҳанин муноқишаи гурӯҳӣ сар задааст ки дар натиҷа ба 9 адад автомашинаи сокинони маҳаллаи гипразими шаҳри душанбе хисороти моддӣ расонида шудааст. зимни гузарондани чорабини оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ барои даст доштан ба ин ҷинояти гурӯҳӣ 16 нафар ҷавонону ноболиғон аз ҷумла 2 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 6 нафар донишҷӯёни донишгоҳи олии шаҳри душанбе дастгир ва нисбаташон бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. зимни пешбурди тафтишот ва пурсиши шоҳидону гумонбаршудагон муайян карда шуд ки 16 нафар ҷавонони дастгиршуда дар ҳайати ду гурӯҳ байни ҳамдигар муноқишаи гурӯҳӣ ташкил ва содир намуданд. дар гурӯҳи аввал зери роҳбарии гумонбаршуда Носиров Шаҳзод Зиёдуллоевич соли таваллудаш 1997 сокини шаҳри Душанбе ва ҳаммаслаконаш Табаров Абубакр Азамҷонович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Гипразем, Розиқов Шорух Ҳасанович соли таваллудаш 1997 зодаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон, Миралиев Меҳроҷ Исматуллоевич соли таваллудаш 1995 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Борбад пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва Ҷалолов Беҳрӯз Искандарович соли таваллудаш 2001 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Борбад мебошанд ки ӯ низ пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. гурӯҳи дуюми авбошон ки то ҳол тафтишот 11 нафарро муайян намудааст зери роҳбарии дастгиршуда Баротов Наҷибулло Саидқулович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, Ҳамидов Анас Шодиевич соли таваллудаш 2000 зода ва сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Нахимова, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91 шаҳри Душанбе, Баротов Муъминҷон Хуршедович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, Бобоев Толибҷон Фаёзҷонович соли таваллудаш 1999 зода ва сокини шаҳри Душанбе, Қосимов Саъди Маҳмадаюбович соли таваллудаш 1996 зодаи шаҳри Кӯлоб, Шамсов Сомон Муродалиевич соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, Абдурахмонов Фирӯз Баҳромович соли таваллудаш 2000 зода ва сокини ноҳияи Рӯдакӣ, Бобоев Фирӯз Салимович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, донишҷӯи курсии дуюми донишгоҳи техникии Тоҷикистон, Давронов Беҳрӯз Маҳмудович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Баламӣ, донишҷӯи бахши чоруми донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, Бобоев Дилшод Абдуҷамилович соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ ва аъзои дигари ҳамин гурӯҳ Дилшоди Файзулло соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 50 мебошанд ки шаби 28 марти соли равон дар маҳаллаи Гипразем байни ҳамдигар муноқиша намуданд. содиршавии ин ва дигар ҷиноятҳои авбошӣ бори дигар моро ҳушдор медиҳад то нисбати таълиму тарбияи фарзандон масъулият ва қарзи худро адо намоем. ин ҷавонони гумроҳу худхоҳ ҷойи он ки ба омӯзишу таҳсил ва хондани китобу амалҳои фоидабахш машғул шаванд, худро ба гирдоби ҷиноят ғуттавар намуда лаҳзаҳои пурқимати умри худро яъне ҷавониро дар пушти панҷараву чордевори маҳбас сипарӣ хоҳанд кард. ман кори кардагим хеле пушаймон ва ба ҷавонои дигар тавсия медиҳам ки ин корро такрор накунанд. ман ба ҳамин кори кардам, ба ҳамин корам хеле ҷазо гирифтаистам ҳаминҷа ва хеле пушаймон ҳастам ва намехоҳам ки дигар ҷавонон ҳамин рӯзоро ҳамин ҷоро бинанд. моро онҳо заданд ва мо хостем равем
خصوصا رو گیریم کی زد اونو؟ اونو بچه های گیپرزیم از سوایی که ما رفتیم اونها رو نیفتیم بچه های ما موشین ها رو زدم شکستم و من از کودهای کدگی هم پشیمونم. санаи 26 марти соли 2018 ба кормандони милитсия хабар расид ки дар кӯчаи Шамсӣ воқеъ дар шафати маркази савдои Саудат ду гурӯҳи ҷавонон бо ҳар гуна олот мусаллаҳ қасди вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва содир намудани ҷинояти авбоширо доранд. бо расидани хабари мазкур аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино гурӯҳи оперативии созмон дода шуда дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир гардиданд. дар натиҷа дар таваққуфгоҳи автомошинаҳои назди маркази савдои Саудат ва маконе ки тибқи маълумотҳои оперативӣ бояд ин ду гурӯҳи ҷавонони мусаллаҳ ҷамъ шуда муноқиша менамуданд, 8 нафар ҷавонони бо корт ва олатҳои бурандаву халанда мусаллаҳ бо автомошинаи тамғаи Nissan Maxima аломати қайди давлатиаш 244101 ва автомошинаи тамғаи Mercedes-Benz рақами давлатиаш 6767 AD01 дастгир гардиданд. Инҳо Раҷабов Абу Муслим Мансурович соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Душанбе соҳиби автомошинаи Nissan Maxima, Мирзоев Дилшод Маҳмадҷонович соли таваллудаш 1989 сокини кӯчаи Туниси шаҳри Душанбе бо тахаллуси Адам, Раҳимов Фурқат Муродалевич соли таваллудаш 1994 донишҷӯи курси 4-уми донишгоҳи аграрии Тоҷикистон сокини шаҳри Душанбе, Беҳрӯзи Фато соли таваллудаш 1992 сокини ноҳияи Варзоб ва аз ҷониби дигар бошад Шарифов Муҳаммад соли таваллудаш 1994 соҳиби автомошинаи Mercedes-Benz, Саидов Ҷаҳонгир соли таваллудаш 1995 Шарипов Далер Ҳабибуллоевич соли таваллудаш 1999 ва Ҳасанов Хайём Амонуллоевич соли таваллудаш 1993 сокинони шаҳри Душанбеи кӯчаи Доди Худоев мебошанд. ҳангоми дастгир шудани ин ду гурӯҳ аз гурӯҳи аввал 4 адад кордҳои калон ва аз гурӯҳи дуюм бошад 2 адад табар, 1 адад мехкашак, 2 корд, 1 болға ва 1 адад чӯбдасти оҳанин ки бо мақсади содир намудани ҷиноят оварда буданд дарёфт ва мусодира карда шуд. сари вақт ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидани кормандони милитсия ки идораҳои ҷинояткорона ин ду гурӯҳро пешгирӣ намуд, вагарна имкон дошт чандин нафар саломатии худро аз даст дода маҷрӯҳ ва ё аз ҳаёт маҳрум гарданд. вобаста ба ҳолати ҷой дошта нисбати 8 нафар ҷавонони дастгиршуда бо моддаи 32 қисми 3 237 ва 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне авбошӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. масъалаи дигаре ки имрӯзҳо боиси ташвиш аст ин дуздиву роҳзанӣ аз ҷониби ҷавонону нобулиғон мебошад. ба қисми навбадории раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оид ба сар задани ҷинояти роҳзанӣ дар кӯчаи Раҳмон Набиеви ноҳияи Фирдавсӣ хабари фаврӣ расид. баъд аз ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидан кормандони милитсия муайян намуданд ки як гурӯҳи ҷиноятпеша бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ ба нуқтаи қабули оҳанпора ҳуҷум намуданд. дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ шаҳрвандон Латипов Аминҷон ки пеш 3 маротиба маҳбасӣ гардидааст ва Муҳиддинов Садамшоҳ солҳои таваллудашон 1998, Худойдодов Амриддин соли таваллудаш 1991 ва Рӯзаи Файзалӣ соли таваллудаш 2000 ва ҳаммаслаконашон Шоҳин ва Шералӣ ки айни замон дар ҷустуҷӯи ҷиноятӣ қарор доранд гумонбар дониста мешаванд. ин гурӯҳи ҷиноятӣ шабона дар манзили истиқоматии ба иҷора гирифтаи Шералӣ воқеъ дар кӯчаи Испечаки ноҳияи Сино нақшаи содирнамоии ҷиноятро таррезӣ намуда бо пешниҳоди Рӯзии Файзалӣ ки аз мавҷудияти маблағҳои пулӣ дар нуқтаи қабули оҳанпора огаҳӣ дошт онҷоро мавриди ҳадаф қарор доданд. Мам ҷамоа оҳан фурӯхтагиам чӣ дорам медоре 800 сум 1000 сум дора. Ба рафтим гуфт меерам дар дури мошин рафтем шитем ама каса як айрах бо шера дидем. Ба шера дидем шер гуфт оз ямнет бестем амём ба шер омад акаям ин гуфтш ки ам хеле ама ба хоҳиши худаш мерава ки ама гуфт о ба хоҳиши худам ама мерава. рафтем ба пеши родом чӣ гирифтем хеле ниқоб гирифтем ба ама каса барафтем аму ба сари пула. гумонбарони ин ҷиноят ба воситаи автомошинаи Худойдодов Амриддин ба кӯчаи Раҳмон Набиев рафта бо олатҳои ба сифати силоҳ истифодашаванда аз қабили табару болға мусаллаҳ гардида ба соҳибони нуқтаи қабули оҳанпора шаҳрвандон Раҳмонов Нодир ва Сабзаев Ҷурабек ҳуҷум намуданд. онҳоро зери лату кӯб қарор дода як адад ҷевони оҳанин ки дар дохилаш маблағҳои пулӣ буданд тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор карданд. خیامدم دهن درم خیلی پوشیده بود دهن در هوی کردم من خدم یکم خیلی در آمدم اینم اینجا که وجام خیلی جمع را با آهان زد کم که اینجا دم خیلی غلط دیدم اینجا غلط دیدم اینجا شتگی وجودم اونجا شتگی کسی من خیلی سبدم اونجا در آمدن نمیشه همه کسا رفیقم همه کسا در آمد منم دویدم در آمدم همه یا بچه‌ای که مرا بالام تو زدم رایمش زدم غلط دیدم اینجا همه رایمش زدم غلط دیدم اینجا خیلی پیش ایستادم
قایپش خابیدم گفتم بسم اینجا غلطه گفت سفا گرفتم برو اومدم رفتم اومدیم اینجا ما با اکای همین ازاد توار اینجا گرفتیم ما اکای همین تروبا را گیریم شما با توار زدمش اکای همین تروبا خطی شوین درمادمش قزده کش خالی خوش نمیدن اینجا سفا گرفتیم اینجا ما کی سفا گرفت همین تو چی را گرفته ما کتی از سوفا گرفتم برو اومدیم هم با تو زبور کردیم برفتیم زدنمون همینجا چیز هم سیف مونه هم چیزمون گرفتن رفتن تلفن به دستم تلفن گرفتن خیلی امر اومدن اینجا زدن جوش همش مایب کانسر روش چی بتونی یکش جامرام غلط بود جامرام هاش رفت دیگه ما را اینجا خیزوندن نموندن یا وهانی دروز دادشون گفتن نخی کی میکشیم بعد ما همجا شدم سیف گفت بگی رفتیم سیف گرفتن گرفتن برفتن гумонбарони ин ҷиноят ба хотири рӯпӯш намудани кирдорҳои худ ба оромгоҳи деҳаи зафари ноҳияи Сино рафта бо шикастани ҷевон 4000 сомониро аз они худ карданд. гарчанде сарфи маблағҳои бемеҳнат ба дастомада осон бошад, вале ҷавобгарии сангинеро дар назди қонун дар пай дорад ки ин гурӯҳи ҷиноятиро мебояд баҳои онро пардозанд. ҳоло гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон бо моддаи 249 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. санаи 28 декабри соли 2017 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 ноҳияи Фирдавсӣ байни як гурӯҳ хонандагони синфи 11 ин муассисаи таълимӣ муноқиша ба миён омад. аз беназоративу хунукназарии масъулони ин боргоҳи таълимӣ дар вақти соати дарсӣ байни шаҳрвандон Сайриддини Зоҳир ва Саъдуллои Фирдавс дар роҳрави ошонаи дуюми мактаб занозанӣ рух дода Сайриддини Зоҳир Фирдавсро зери лату кӯб қарор медиҳад ки дар натиҷа ҷоғи чапаш осеб мебинад. халос шудам ишаназани уфтум искадам фидавс истида кардам ки муш пардох муш тариқа сам хамсарам задам. вақтҳои охир баъзе аз ҷавонону ноболиғон ба ҷинояти дуздӣ даст мезананд ки ҷои нигаронӣ нест. як гурӯҳи ҷиноятӣ ки чанде дар ҳудуди деҳаи теппаҳои шарқии ноҳияи Шоммансур ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд, дар натиҷаи гузарондани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Шоммансур муайян ва дастгир гардиданд. дар содир намудани чандин лаҳзаи ҷинояти дуздӣ шаҳрвандон Дӯстмуроди Убайдулло, Ғуломов Шоғулом, Қурбонов Кароматулло, Сунатуллои Фозил ва Ғуломов Тоҳир солҳои таваллудашон 2001 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбеи гумонбар дониста мешаванд. ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо маслиҳати пешакӣ санаи 20 сентябри соли 2017 бо мақсади тасарруфи ниҳонии молу мулки ғайр ба манзили истиқоматии шаҳрванд Мирзошоев Наҷмиддин истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маҳаллаи теппаҳои шарқӣ ворид гардида аз он ҷо маблағҳои пулӣ, ҷавоҳирот, ноутбук ва дигар молу ашёи арзишмандро ба яғмо бурданд. ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо содир намудани ин кирдори ҷиноятӣ ба ном бурда дар маҷмӯъ ба маблағи зиёда аз 40 000 сомонӣ зарар расониданд. гумонбарон кирдорҳои ҷиноятиро идома дода аз ҳуҷраи дигари манзили истиқоматии зикр гардида ки дар он ҷо шаҳрванд Ҳақназоров навҷавон соли таваллудаш 1988 иҷоранишин буд, ғайриқонунӣ ворид шуда аз он ҷо маблағҳои пулӣ ва як миқдор ҷавоҳироти тиллоиро дуздида ба ҷабрида зиёда аз 50 000 сомонӣ зарар расониданд. боз ин гурӯҳи ҷиноятпеша санаи 7 декабри соли 2017 аз манзили истиқоматии шаҳрванд Додарҷонова Гулчеҳра 3 адад ноутбук ва як миқдор маснуоти заргариро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд ки дар натиҷа ба ҷабрида ба маблағи 34 000 сомонӣ зарар расониданд. бо гузарондани корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки ин гурӯҳи ҷиноятпеша дар содир намудани 13 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста шуда ба шаҳрвандон тақрибан 200 000 сомонӣ зарар расониданд. вобаста ба далелҳои зикр гардида парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мавриди зикр аст ки чанде қабл дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди пойтахт кормандони милитсия бо хонандагон суҳбату вохӯрӣ ва корҳои профилактикию фаҳмондадиҳиро доир намуда аз оқибатҳои содирнамоии ҷиноят махсусан авбошиҳои гурӯҳии муноқишаҳо суҳбатҳо ороста буданд. ҳамзамон ин наворҳое ки алон манзури шумо гардид намоиш дода шуда буд. мутаассифона ба ҳама ин талошу заҳматҳо ва фаъолияти шабонарӯзии кормандони милитсия нигоҳ накарда боз нафароне ҳастанд ки дидаву дониста даст ба ҷиноят мезананд ки ин ҷурми онҳоро дар назди қонун вазнинтар мегардонад. воқеае ки тафсилот дода мешавад баъд аз вохӯрии кормандони милитсия бо хонандагон рух додааст ки мутаассифона ҷои нигаронист. аниқтараш шаби 3 апрели соли 2018 дар кӯчаи Туниси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе байни
байни ду гурӯҳ ҷавонону ноболиғон хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 муноқиша ба миён омадааст. Аз як тараф ноболиғон Холназаров Зафар Ҷумахонович соли таваллудаш 2001 хонандаи бахши дуюми коллеҷи варзиш, Азиз Хуҷаев Меҳроб соли таваллудаш 2001 дар ягон ҷой таҳсил намекунад, Шарипов Фирдавс Дусмуродович соли таваллудаш 2000 хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 ва Муҳаммадназаров Фарҳод Ҳайдаралиевич соли таваллудаш 2000 хонандаи синфи 11 беи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 ва аз ҷониби дигар Қурбонов Кароматулло Бозорович соли таваллудаш 1999 дар ягон ҷо таҳсил намекунад, ноболиғ Гроза Никита Караевич соли таваллудаш 2002 хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60, Нусратов Далер Олимович соли таваллудаш 2003 хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 60 ва Раҳмонов Аминҷон Туйчевич соли таваллудаш 2001 хонандаи синфи 10 беи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 нисбати якдигар даштному суханҳои қабеҳ намуда, якдигару мавриди лактокӯб қарор доданд, ки дар натиҷа тартиботи ҷамъиятиро тахминан муддати 10 дақиқа дағалона вайрон намуданд. Дар рафти муноқишаи мазкур яке аз иштирокчиён ноболиғ Гроза Никита бо корди қаблан бо худ оварда ноболиғ Муҳаммадназаров Фарҳодро зада захмӣ намудааст. Дар натиҷа номурда бо бардаштани ҷароҳати ҷисмонӣ бо буридани дасти росташ дар беморхона бистарӣ карда шуд. Бачаҳо 3-4 нафар буданд. Додвойкада рафтан тарафи чун давидан гуфтан 1 минут бестем. Омадан ба син мора давидан, морам ба син чуна давидем. Баъд вақти шапошапида ман ин кордро бировардам, хеле задам, хӯрошидам. Баъд кадоме халос кард ё касе омад, ҳама тичид, тоза кардам, омадам хона, як бор дигар омадам, хонада шуштам, баъд палатенса тозаш кардам, омардам дар ҷош мондам. Кадом кор дар нишон дода метавонӣ заминҷа ба даст? Инами кор, инами. Ҳамин корди сиёҳа? О, инами. Давидан сир кардам ҷӯ, хиёлшонам аму задагӣ кирд. Задан ки байни аму бачаҳоя тарҷумаи шино ам синфам гузаштагӣ буд. Эра нарасен гуфт нестай гуфт ки уже задам на. Тига истодум ма бача гуфтам чико кардестен ки нема дастам хон рафтаст. Адодвои гирехтам уже задан гирехтам аюс кадом омад дига ма ушум ба ӯ даст ма дидам ки хун омадест. дар вақти санҷиши ҳодисаи мазкур муайян карда шуд, ки қаблан Холназаров бо Қурбонов Кароматулло муноқиша намуда, баъдан ҳарду аз ду ҷониб рафиқонашонро ҷамъ карда даст ба гиребони ҳамдигар заданд, ки оқибати он ба ҷароҳат бардоштани якеву маҳбаси гардидани ҳаммаслаконашон анҷомид. Ин ҳодисаи нанговар бори дигар тамоми хонандагонро ҳушдор медиҳад, то дар бевақтии шаб ба кӯчагардӣ машғул нагардида, ба омӯзиши корҳои манфиатовар машғул шаванд, зеро маҳз кӯчагардиву шабгардӣ сабабгори рух додани ин муноқиша гардидааст. мавриди зикр аст, ки пешравии шукуфоии ҷомеа маҳз аз насли солиму босавод вобастагии калон дорад. Аз ҳар як нафари масъул дар таълиму тарбияи ҷавонон талаб карда мешавад, ки нисбати ояндаи фарзандони худ бетараф набуда, баҳри решакан намудани ин падидаи номатлуб дар ҷомеа сайю кӯшиш намоянд. Зеро дар бештари маврид маҳз бемасъулиятиву хунукназарӣ аз ҷониби волидайн ва атрофиён нисбати таълиму тарбияи фарзанд оқибат ба сар задани ҷинояту воқеаҳои гӯшношунид меанҷомад.